салом дӯстон, имрӯз мавзӯи яке аз ситораҳои тозадурахши футболи муосир, ҳамлагари ҷавони мунтахаби Испания Ламин Ямалро идома медиҳем. дирӯз оиди ӯ ва муқобилияташ ба ҳайати қавии Реал Мадрид ҳарф задем. Обуначиёни канали мо огаҳанд ки Криштиану Роналду оиди Ямал чиҳо гуфта буд. Ман дар ӯ потенсиали бузургро мебинам. Ӯ хело боистеъдод аст. Ба ӯ танҳо каме вақт лозим аст, чунки ӯ хело ҷавон мебошад. Умедворам ки ӯ бо мушкилиҳо рӯбарӯ намешавад. имрӯз мебинем ки дигар футболбозон, бахусус футболбозони Реал Мадрид ҳунари Ямалро чӣ хел баҳо додаанд. ҳатман тугмачаи обуна шуданро зер кунед ва моро то охир ҳамроҳ бошед. бозиҳои чемпионатҳо дар Аврупо бо ҷӯшу хуруш идома доранд ва мо аллакай шоҳиди камбекҳо ва голҳои зебо шуда истодаем. шумо метавонед тамошои ин ва дигар бозиҳоро бо хизматрасониҳои 1x ҷолибтар гардонед. он ҷо регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаву канори дунё дастрас мебошад. ана барои шаҳрвандони Тоҷикистон бошад, дар аввалин ҳисобпуркунӣ то 8000 сомонӣ бонус бо промокоди ташфут пешниҳод мешавад. силкаи бозӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. Ламин Ямал ин танҳо номе нест ки дар ҷаҳони футбол машҳур шуда истодааст, балки истеъдоди ҷавоне аст ки тамоми интизориҳоро бароварда карда истодааст. вай ҳамагӣ 17 сол дорад, аммо аллакай мухлисонро бо маҳорат ва фаҳмиши худ дар майдон ҳайратзада кардааст ки ҳатто собиқадорон метавонанд ба он ҳасад баранд. ба назар мерасад ки ту ба иродаи ӯ тобеъ аст ва қарорҳое ки ӯ дар майдон мегирад дараҷаи пухтагӣ ва дарки бозиро нишон медиҳад ки барои сину соли ӯ хос нест. Ламин Ямал дар академияи Барселона ба воя расидааст ки истеъдоди ҳайратангези ӯ дар овони кӯдакӣ ташаккул ёфта буд. ҳар як тамрин ва ҳар як бозии ӯ на танҳо истеъдоди техникӣ, балки меҳнати бузурги ӯро нишон медиҳад. ӯ танҳо истеъдод не, балки натиҷаи заҳматест ки бисёр ҳамсолони ӯ дар ин вақт истироҳат ва ё вақтхушӣ мекунанд. Ламин беталафи ҳавас пайваста такмил меёбад ва ин ӯро боз ҳам беназиртар месозад. маҳз бозии ӯро дида легендаҳои футболӣ ва ҳатто рақибони асосии дастааш ҳунари ӯро махсусан қайд кардаанд. ҳоло бошад ба суханони дигар футболбозон ва легендаҳои футболӣ оиди Ламин Ямал менигарем. дар Ламин ман худро дар даврони ҷавонӣ мебинам. ӯ бо он қадар сабукӣ бозӣ мекунад ки гӯё футбол табиати дуввуми ӯ бошад. ӯ ояндаи дурахшоне дар пеш дорад. Ямал бозингарест ки футболи ҷаҳонро тағйир медиҳад. ӯ аллакай дараҷаеро нишон медиҳад ки бисёриҳо даҳсолаҳо ба он талош мекунанд. бозии ӯ як санъат аст. Ямал танҳо бозингар нест, балки офарандае дар майдон аст ва ояндаи футбол дар дасти ӯ мебошад. бо вуҷуди он ки ӯ ҳанӯз ҷавон аст, аллакай нишон медиҳад ки истеъдод марз надорад. ӯ бо пухтагии хос бозӣ мекунад ва ин ҳайратовар аст. мо дар майдон рақиб ҳастем, аммо ман наметавонам инкор кунам ки ин ҷавон чӣ қадар хуб аст. ӯ ба ман рӯзҳои аввали манро ба ёд меорад, бо иштиёқ ба ғалаба ва омодагӣ барои қурбониҳо ба хотири муваффақият. дидани пешрафти Ламин Ямал маро ёди бузургтарин истеъдодҳои таърихи футбол мебарад. ӯ ҳама чизро дорад ки легенда шавад ва ояндаи ӯ танҳо масъалаи вақт аст. шумо бояд ба ин бача эътибор диҳед. ӯ ҳамагӣ 17 сола аст ва коре ки ӯ мекунад хандаовар нест. дар Барселона бозингаре аст ки дар пеш тамоми корномааш аст. умедворам ки ӯ солим хоҳад буд, зеро мо ҳеҷ гоҳ ба касе бадӣ намехоҳем. ӯ ояндаи бузурге дорад. ин хеле таҳшатнок аст, он чизе ки ӯ дар синни 17 солагӣ мекунад. дӯстон, шумо оиди Ламин Ямал ва ҳунари ӯ чӣ гуфтаниҳо доред? оё ӯ худро қатори дигар легендаҳо дар таърихи футбол қайд карда метавониста бошад? ҳатман дар ин бобат дар комментария нависед ва наворҳои ҷадидро мунтазир бошед. то боздид.